соат ба вақти прага расода аст ва ман чун ҳамеша дар ҳамин лаҳзаҳо барои шумо сархатти хабарҳои рӯзро мегӯям, то ин ки шумо дар ҷараён бошед ва ҳамин гуна ман шуморо боз мунтазир мешавам дар барномаи хабарӣ бо тафсилоти он матлабе ки ҳоло барои шумо ироа хоҳам дошт ва боварӣ дорам ки баъд аз 30 дигар низ ҳатман моро тамошо хоҳед кард ва пешопеш мегӯям ки гузоришҳои муҳим ва ҷолиб дорем ки фикр мекунам бо дидани ин гузоришҳо ва шунидани хабарҳо ба баъзе аз суолҳои худатон метавонед посух дарёфт кунед. хуб, террорист худиву бегона ва некубад намешавад. ин ҳарфҳоро Эмомали Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, субҳи имрӯз дар оғози конфронси марбут ба терроризм дар шаҳри Душанбе ба забон овард. ин ҳамоиш бо ҳузури мақомоти беш аз 50 кишвари хориҷӣ ва намояндагони созмонҳои байналмилалӣ дар кохи сомони пойтахт идома дорад. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин суханронии худ аз ҷумла ба зарурати даст кашидан аз истифодаи меъёрҳои дугона дар мавқеъгирӣ нисбат ба созмону гурӯҳҳои террористӣ ва ифротгаро таъкид кард. ӯ аз он изҳори нигаронӣ намуд ки ҷомеаи ҷаҳонӣ дар робита ба мафҳумҳои терроризм ва экстремизм назари ягона надоранд. Эмомали Раҳмон ҳамчунин дар суханрониаш омори наверо дар робита ба афроди бозгашта аз кишварҳои ҷангзада эълон намуд ва аз мусодираи даҳотона маводи мухаддир ба ҳангоми баргузории амалиётҳои фаврӣ дар марз ба Афғонистон ёдовар шуд. ва бинандагони азиз, тафсилотро дар барномаи хабарӣ барои шумо пешниҳод хоҳем кард. дар он лаҳзаҳое ки дар Душанбе ин чорабинӣ баргузор мешавад, рӯзи гузашта боз ҳам зодагони Осиёи марказиро дар Русия боздошт карданд ва нирӯҳои низомии Русия 3 нафарро дар шаҳри Твер бо иттиҳоми сармоягузории гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ва худдоҳиш дастгир намуданд. видеои боздошти ин 3 нафар дар рӯзи гузашта дар сомонаҳои интернетӣ нашр шудааст ва расонаҳои русӣ менависанд ки дастгиршудаҳо шаҳрвандони Тоҷикистон мебошанд. ҳамкорони мо талош доранд тафсилоти ин боздоштро ба даст биёранд ва дар барномаи хабарӣ бароятон дар ин бора хоҳем гуфт. навбатпоӣ барои доллар. бархи тоҷирони тоҷик бо иллати маҳдудият дар дарёфти доллари амрикоӣ моҳҳо барои ворид кардани бор ба хориҷи кишвар нарафтанд ва тиҷораташон хеле заиф шудааст. бо зиёд шудани фарқият байни қурби расмӣ ва қурби бозори сиёҳ доллар камчин шудааст ва ин аст ки ба гуфтаи мусоҳибони Радиои Озодӣ дар назди нуқтаҳои табодули асъори ташкилотҳои қарзӣ ва бонкҳои Душанбе харидорони доллар ҳатто аз соати 2 шаб навбат меистанд. чаро чунин вазъият ба вуҷуд омад? ҳамкорони мо дар як гузорише дар барномаи хабарӣ ба ин суол барои шумо посух медиҳанд. аз Опел ба Тойота ва ё масири наву афзоиши воридоти мошин ба Тоҷикистон. хадамоти гумрук омори 3 моҳаи аввали соли ҷориро пешниҳод кард ки дар он аз зиёд шудани воридоти мошин ба кишвар нишон дода шудааст. ин ҳам дар ҳолест ки баъди боло рафтани боҷи воридотӣ интизор мерафт ки фурӯши мошин дар Тоҷикистон камтар хоҳад шуд. хуб, тавре гуфта мешавад ба Тоҷикистон асосан воситаҳои нақлиёти дасти дуввум ва аз кишварҳои назди Балтик ва Иттиҳодияи Аврупо ворид карда мешавад. воридоти мошинҳои калони боркаш бошад аз чин сурат мегирад. чаро мошини серистифодаи Опел дар байни ронандагони тоҷик маҳбубияташро аз даст медиҳад? дар ин бора ва дигар паҳлӯҳои масъалаи марбут ба воридоти мошин ба Тоҷикистонро дар барнома ба баҳс мекашем. кранчапа шуд ва чанд хона зарар дид. ин садама дар яке аз минтақаҳои шаҳри Душанбе иттифоқ афтод ва хушбахтона талафоти ҷонӣ дар пай надошт. ин ҳодиса дар кадом шароит ва чаро сар задааст? бо мо биёед дар барномаи хабарӣ баъд аз камтар аз 3 соат дигар хоҳем гуфт ва ҳамин гуна як суҳбате ҳам хоҳем дошт дар робита ба қаҳрамони гузориши чанд рӯзи пеши Радиои Озодӣ ки шикоят мекард ки 3 фарзанди бемор дорад ва ин фарзандонашон ба хун эҳтиёҷ доранд ва мутаваҷҷеҳ бошед баъд аз нашри ё ки пахши ин гузориш дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ масъулони вазорати тандурустӣ ин мушкили занро ҳал карданд ва ҳамин гуна акнун ин модар бо ташаккур ба Радиои Озодӣ омад ва суҳбаташро худи шумо метавонед тамошо кунед ва ҳоло дар пушти ман дар экран ин гузориш рафта истодааст ва агар ҳар нафаре ки ин гузоришро то имрӯз надида буд имкон дорад бори дигар ба Озодӣ видео канали мо дар YouTube сари бизанад ва ин гузоришро ё дар барномаи хабарӣ ва ё дар шакли алоҳида метавонед бубинед. ва сипос мегӯям ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доштанд ва то ҳамин лаҳзаҳо барои мо хабару аксу навор фиристоданд ва мо кӯшиш мекунем ки он маводое ки аз шумо дастрас кардем дар ҷараёни ин рӯз ва рӯзҳои баъдӣ пайгирӣ кунем. бо сипос аз яку яки шумо ва бо умеди дидор дар